дастаи Истиқлоли Душанбе баъд аз иштирок дар бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё аввалин дидори худро дар майдонҳои кишвар доир намуд. Дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода дастаҳои футболи Хуҷанди Хуҷанд ва Истиқлоли Душанбе барои дарёфти Суперҷоми Тоҷикистон рақобат намуданд. Қабл аз шурӯъи вохӯрӣ чун анъана ҷоизаи асосии ин мусобиқа озеби майдон карда шуд. Ёдовар мешавем, ки дастаи Хуҷанд новаста аз он ки дар оғози мавсим на он қадар натиҷаи хуб дорад, аммо дар вохӯриҳои гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ширкат меварзад ва дидор бо рақиби пурқуввати худ дар оғози мавсим як марҳилаи хуби омодагии ин даста ба мусобиқаи дар пеш истода низ гуфта мешавад. Бозӣ аз ибтидо то ба анҷом қариб ки баробар ҷараён гирифт. Дар қисмати аввали нерӯсанҷӣ ҳарду ҷониб баробар ҳунарнамоӣ карданд ва имкониятҳои голзанӣ низ ба миён омад, вале ҳисоб кушода нашуд. баъд аз танаффус бозингарони дастаи Истиқлол назар ба рақибашон дар ҳуҷумҳо каме фаъолтар шуданд. Сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко барои беҳтар кардани хатти ҳуҷуми худ ҳамлагари ҷавон Рустам Соировро ба майдон баровард. Ба ин футболбоз ягона голи вохӯриро ба самар расонида ғалабаи дастаашро бар муқобили Хуҷанд таъмин намуд. Дар дақиқаи 84-уми рақобат Рустам Соиров бо ҳамдастагонаш як бозигузории зеборо созмон дода голи тақдирсози ин вохӯриро ба ҳадаф расонид ва ба дастааш имкон дод, ки имсол низ Суперҷоми Тоҷикистонро болои сар бардорад. Ёдовар мешавем, ки бозӣ барои дарёфти Суперҷоми Тоҷикистон шурӯъ аз соли 2010 инҷониб гузаронида мешавад ва Истиқлол дар тӯли мавҷудияти худ маротибаи 11-ум аст, ки барандаи Суперҷоми Тоҷикистон мегардад. Баъд аз анҷоми вохӯрӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор шуд. Нахуст ситоди доварони вохӯрӣ барои кори хубашон бо ҷоизаҳои махсуси Федератсияи футболи Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. Ҳамзамон муаллифи ягона голи ин вохӯрӣ ҳамлагари ҷавон Рустам Соиров ҳамчун беҳтарин бозингари Суперҷоми Тоҷикистон эътироф шуд ва ба ин футболбоз низ ҷоиза тақдим шуд. Ба тамоми ҳайату ситоди мураббиёни дастаи Хуҷанд, ки дар бозӣ барои Суперҷоми Тоҷикистон ширкат намуданд, медалҳо тақдим шуд. ҳамакнун капитани дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов бо ҷамъи ҳамдастагони худ Суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2022-ро болои сар бардошт. Баъд аз ин вохӯрӣ шогирдони Виталий Левченко ҳунарнамоии худро дар чемпионати Тоҷикистон шурӯъ мекунад. Тибқи иттилои Федератсияи футболи Тоҷикистон, Истиқлол рӯзи 12 май бо дастаи Хатлон аввалин дидори худро дар чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ доир хоҳад кард ва дастаи Хуҷанд бошад дар майдони худ бо тими футболи Равшани Куллоб майдондорӣ менамояд.